Окума садам нестам. Ама 50 тарапсан ман мебурам батл мекунам. Батле ки батл. Верина Тавика чаппа мекунӣ. Ҷаҳонгир гуфти 10,000 сомон мобайн намемонад. То ҳозира ма ду бор хидмат жерфа кардам. Жерфа реперо? Духтарам мезад. Барои чӣ мезад? Зашти дилрабора задӣ барои муро? Не ба худо. Ҳан дилрабора ихе бигирам даст шакалдагӣ нестам. Дая паворот мисол 6 касана не ки чоқ ба чоқ. Ту ҳамун рӯзи туиш надонӣ чи туй дора. Чӣ ба ки имина ҳаму давоша чи деви ягон духтараки дига донӣ? Барои гузаштани сарҳади Русия ва Қазоқистон бо автомобили Ford Explorer ва Kia Sorento хизматрасонии Муҳаммадро тавсия медиҳем, ки шуморо омада аз назди хонаатон гирифта ба назди хонаатон оварда мерасонад. Агар аз номи канали Rep Portal муроҷиат намоед, ба шумо 500 рублеи таҳфиф мешавад. Барои аз хизматрасонии Муҳаммад истифода бурдан, аз рақамҳои дар навор буда истифода баред. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Бадик чихе? Коро чихе? Табрик мекунем брат, дая ҳафта ду ҷора гирифти чихеле ки ваъда ода будӣ. Ранги ралик як сера гирифта буд, гуфти ман ҳафтаи дига ҳам хелӣ мекунам ва ҳамун кора кардӣ. Як сера гирифти, ту 2,5 гирифта будӣ укону. В общем 1400 сомони репафтара уже ту гирифти. 1300 соми репафтара. Ва табрик мекунем. Трек дар бораи чӣ буд? Трек дар бораи ошиқӣ буда, и трекда бача гунагорай да мақсад. Да чӣ гунагорай? Ишқда. Ҳамин мисол ҷидоида. Яъне хиёнат кардагиай? Бигем духтар мисол дӯст медора, чӣ мекунай, бача аҳамият наметаҳад. Историяи худат нест? Балки дар историяи худат ту гунагор нестӣ? Дилрабоя гунагор? Не, дилрабоя камтар ҳаёти худмам гирифтагим. Яъне қоил мешавад ки дар ҳамин отношенияи ту ва дилрабо турам виноват ҳастӣ? Не, и дар неву мисол бо бади дилрабо буд да. Бади дилрабо бо ягон дилрабочаи дига ҳам буд? Мегӣ набуд? Не. Фотима? Не, мисол буд ҳамин ҳолат мада ва ҳамин истодум яке ҳам фикр кардум навистам. Яъне история ягон ҷуръат ҳам аст дар иҷа? Не. Ягон бор история ягон ҷуръата история хирд гуфта хондагӣ? Не. Ягон история ҷуръата гуфта хондагӣ ки ҷуръат хирд накарда боша? Ягон ҷоша гирифтагӣ бошӣ? Хеле чизо ҳаст. Вообще ҷуръа дорӣ? Чанд ҷуръа дорӣ? Ман ози кати ҳам ҷуръоям ҳастам ки ҳамин майдаки ҳаҷоя мисол калон. Афанди Вайнсай куҷо мешиносӣ? Чанд сол шудага? 4 сол шудам, 4-5 сол шудам. Ранги Асан Мадудовиро мешиносӣ? Аму студияи Сампро? Не, и бародарам. Репер будага ягон вақт? Ҳамин репер будага ягон вақт? Не. Никш чӣ буд? Никш Насик буд, хеле баъд намедонам. Тамом, кафа дуд кард Афанди. Тамом, репо та гӯш менем. Дига намехонам. Хайр, репош ҳаст вурудӣ? Намедонам. Ва бача виноват буд, дар охир чӣ гап шид? Дар охири чӣ? Духтар мисол духтара дига кас наметам, баъд пушаймон мешавам мисол. Бача хча ягон лайк шанкара мефарда? Не. Вообще? Не. бача чӣ кор мекунад? Ки оли дадим чаша? Не, бачара ама пушаймонӣ шад гуфтаги мисол духтарам мезад. Барои чӣ мезад? ҳаста хеле ҳолат бисёр мисол. Ягон бор духтар задагӣ? Хеле бона мекунад, ягон чиро мезанад? Хак ягон бор задагӣ? Гуфтаам ку ҳаёти худам мисол гирифтагӣ. Заданоша фақат. Ҳамин ҳаст бисёр чиз. Зашти дилрабора задӣ барои муро? Не ба худо. Ҳан дилрабора ихе бигирам даст шакалдагӣ нестам. Ай дурид ӯ худаш медонад ки дӯсташ медонад? Не медониси хеле бигем чено набуд. Хеле гап чапо. Дада. Не, мисол хеле ки чоқ. Охо чено мегӯ тавал чанда? Ман 2000. Хайна ту чанд солагида ошиқ шидӣ? Ҳамин 2014 будем да. 14 солагида. Ӯ чено 2014 буд? Ӯ ченон бояд набуд солҳои намисол 2003, 2005. Ӯ вақто хеле бад набуд. Не мисол ози боғ дабрад. Дая паворот мисол 6 касана не ки чоқ ба чоқ суда дура. Ау хена буд. Мисол ак намедонам май хеле набудам. Может изокаш буди просто? Эй, просто тум чизи ҳаст нест баъди гирифтан ки гирифтанаш. Бардоштанаш. Ами чӣ хел шид метонӣ бугӯй? Мисол пешакӣ гуфта ки мара мегиранд ё ки як рӯз дидӣ бурдесам? На, мара худаш нагуфта буд туй дорам. Мара дар лицеи туризмам пеш нагон дидам мехондам. Я курсумам сояшон будам, он гуфт ки туй аму ай. Ту ҳамун рӯзи туиш надонӣ чи туй дора? Телефон қад гап намезадӣ?
Не мо ҷанг када гирдем. Чанка? Хела як где-то я моҳ будем да. Ҷанг кардем ту пасш намекардӣ, суроғшон намекардӣ. Не, мерафт мепоидим. Не кию дарак надошт. Не. Ва ягон ҷо мехонд. Не. Онаши? Аз синфи ниш буромадӣ будам, дар мактаби 52 мактаб будам, ки ман хондагӣ ман онҷо мехондам. Чӣ ба ки имина ҳаму дошт, чӣ деви ягон духтарак дига да не? Дил. Чӣ ки Лео чӣ хел трек хондагӣ? Дир накунта ёча. Ба худо ман қайдик чизора гӯш намекунам кайки. Ин ҳами Леонер. Лео Борон да тар меша мегӯям. Эй, чураи хидр. Лео и дил ба ёд дид. Оз ҷамира мутесам. Не, ман ба худо гӯш намекунам, хеле пешанда мехонам. Дидиҳан трекота гӯш намекунам. Не, ман хичам мегӯям ба худо ки ман да намефурам хеле стил. Намефурам? Не. Афанди чӣ хел стил мехонд? Афанди ба худо намедонам, ман медонистим ки репер б. Какой-то репер? Фаҳмо ҳози репи тоҷикида камтарак ҷунбиш рафтеста. Ва ҳамин ҷунбишда ту пешқадами пешсафи сабаб дар чи ай? Айреп бисёр фоида дидам. Ман ҳамин айреп дуромаданам то ҳозира ман 2 бор хидмат жертва кардагим ҳамин чизда. Мисол? Каб ё нагемиш 2 бор жертва кардам ба хотире ки жертва реперо? ба хотире ки реп камтарак биҷинбада ман фоида ки дидам намехоҳам мисол кунам ҳамин чиз. Яъне сабаби қадар дар репоси вклади хита пешсаф буданат ҳамое ки реп туда дод чизе дар кор буд. Фаҳмо. Фавик дар видеои гузашта гуфт батл мекунем. Мо дар прямой эфир қатъи Фавик маслиҳат кардем. Ҷаҳонгир гуфт ки 10,000 сомон мобайнда мемонам, агар қадом мебарид ҳамун сума мегирад. Мо Фавик гуфтем, Фавик майли гуфт. Ту розӣ нестӣ? Ман 50 та гуфтагим абтан мекунам. Яъне 50 та дабтан баъд хел мобайнда 50 та ман. Не, хел не. ҳамун гуфтаги 15 гуфтаги. Гуфтаесам ки ман мумкину батлда бурам чанд та корера кунам ки то ҳозира нашидагиам батлоба. Яъне хеле уверена гуфта метавонӣ ки уверена гуфтаесам. Фавика чаппа мекунӣ. Охир ман садам нестам. Бо Фавикира зада гап, садам зада гап. Эмигрант зада гап. Хай эмигрант бародар айра аслин додар мемезонам. Агар тайёр кунам сахта. Хай намедонам мақсад ки ман гуфтам ку ама 50 тарабсан ман мебурам батл мекунам. Батле ки батла. Батли конкрет. Ягон хел гапой қабеҳ мабеҳ намешавам? Не. Оя ки ман бовар дорам ки ту худо эҳтиром мекунӣ. Ман хеле чӣ нестам набудем. Ҳамин беҳаққорату бегапои қабеҳ мешавад. Ралик дар ҳамун комментария видеое ки хат кардем ралик нависаге ки рептиҷаи общем хеле чӣ накунда. Рост мегӯям. ҳамин чизора накунем дар кор нест. Барои Фавик гуфтагия ба фиграм. Хит кардам барои Фавик гуфтагия. Лек иҷа гап давае ки ту чӣ ба 50 та розӣ шудӣ ки қатъи раликам батл кунӣ? Фарқ надорам ки любой кас қатъи. Любой кас қатъи. Яъне 50 та ягон план дори, ягон магазин шудани чико канӣ? Не, рост. Яъне ничего личного, только бизнес. ин ҳамин чиза мехостам фаҳмам ай даҳанат ва дар мухлисо чӣ гуфтанӣ? Мисол чӣ? Мисол. Давай. Бонагумуш хубтарак. Калкаш баша. Ай Фавик қатъи Ҷаҳонгир 50,000 тайёр кунем. То есть Ҷаҳонгир 100,000 сомона тайёр ки? 100,000 не, мисол Фавик 10 та дар розӣ шуда. Удоф дар он видео гаш гуфт ки чӣ ай? 20 та гуфт, ман гуфтам не 50 та нарх қалин гуфт чӣ гуфт, ман онро худам якум бор гуфтам биё батл кунем. Вақти ҳамон дис задаги ғамза дода. Гуфтам биё батл кунем, гуфт 10 та муте батл мекунем. Яъне ответ ай? Яъне қалин гиту 50 та ай, вай 10 та? Не, қалин не, ҳамун короче қалин ака ба гуфт худш қалин ки боша 10 та гуфта бад. Значит, вай хондагӣ нести заита, ягон ҷо хондагӣ?
донишгоҳ хондагӣ то? Ма то сивнира мактаб да хондагиам, баъд лицей туризм дуромадагиам. Диплом дорӣ? Лицей диплом дорам, на донишгоҳам гуфтам, дипломам мегирам рӯзноманигоҳ. Донишгоҳи чӣ? Санъат? Рӯзноманигоҳ. То ду диплом дориву як аттестат. Хай 50 агар хеле айрои қалин бигирем, бехтарои хондагӣ қалиншон калонтар авод барои чӣ? Ай хеле гонорар додам, чӣ мегам? Ҳамун қалин нагем ки инсон. Темаи қалинга ки бировардагия? Стёпа, раҳмати Стёпа. Вақте ки тема да бораи ми сум шид, баъд ҳамун мисол одамое ки нагем фабрика ҳамун бода гуфтагия. Не. Сум. В общем, и гапа ки да гуфтагия? Лен да гуфтагия? Мухлисоҳа чӣ гуфтанӣ? Зина бошен, хай интизор бошен трекои нава, баъд як треки ватан тайёр кардесам. Клипш мекунем насиб, бояд записшак. Метонем бигем ватани ту необычняя дига ватанои. Ма барои ин трек да як 2 моҳ зиёд меҳнат кардагим навистанаш. Текстиш да ёки минусовкаш да стилиш да? Стил обычняя. Стил обычняя, ну ма фикр мекунам гап муҳимай. Бале, барои ватан гап муҳимай. Гап муҳимай, ма дар бораи табиати ватан гап загӣ? Ҳама чӣ аст. Ҳама чӣ аст. Ҳама чӣ. Таърих, фарҳанг, қаҳрамоно. Мисол бихонам мумкин ягон мисол. Бача чӣ бани? Мисол дар сина ба гур мебарам меҳри поки тира ватан. Ба нархи ҷон мехарам ма хоки тира ватан. Меҳри ватан намедонад касе ки дар ӯ дил нест. Шукронаи озодӣ дар гӯшум садои тир нест. Мо озоду мисли паррандае парвоз мекунам, мисли тифле дар бағали модараш ноз мекунад. Душман барои пароканда карданат кӯшиш дорад. ҷонма фидод кунам, магар ба худо арзиш дорам. Мақсад ҳам када темое ки брат, ма треки тира ждат дорам ва фикр мекунам ин хели трекҳо да чорабиниҳое ки мешаванд ку да ами шаҳр ами хели чизода ман пешниҳод мекунам ҷошда баромад мекунем репа берунаи реп ҳам муаррифӣ мекунем. Ман хостам ҳами чиза бугум ки одамое ки мисол коргарои чианд ҳами трекда диққат битан барои бисёри вақт меҳнат кардем ва мехоҳам ки ҳами реп ҳам як ҷое бигирада. Бале. Мухлисода охирон гапта бугу. Зинда сарбаланд бошем. Саломат бошем бачаку. Раҳмат барои дастгиритон. Яъне дастгирии шумо видеоҳои баъди ка да канали Репортал просто ҳоҷи бинем ин видео охирша бинем просмотроша ва ҳаматон миннатдорум бародаро. Раҳмат. Лайка биҷиқӣ.